оиди як қонуни нав дар Кореяи Ҷанубӣ то $2000 ҷарима таъин мекунанд, шумо то муддати 1 сол дигар патент гирифта наметонед. Худованд ҳеҷ гоҳ сартон хам набошад. ҳама вақт шуморо муваффақ бошед. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азизу гироми қадр, чӣ хеле ки медонед, ғайр аз қонунҳое ки дар Россия ба муҳоҷирон тааллуқ дорад, мо дар бораи қонунҳои Европа кам-кам видео кардастем. ҳозиро дар ин масъаларам дастгиритона хубтар кунед. имрӯз дар як мавзӯи дигар суҳбат мекунем. хоб бародарони азизу гироми қадр, аввалан хотиррасонтон мекунам ки дар комментарияи ҳамин видео як номери WhatsApp закрепит кардагие, бидроен дар ҳамун WhatsApp салом бинависонед. ин барои дастгирӣ кардан ва барои пешрафти канали мо мебошад. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди як қонуни нав дар Кореяи Ҷанубӣ барои иностранцо. чӣ хеле ки медонед, дар Кореярам умуман дар давлатҳои Европарам шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бисёре ҳаст ки кору фаъолият мекунанд, ғайр аз Русия. ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар Корея кору фаъолият мекунад, ё зиндагонӣ мекунад, ё гашту гузор мекунад, умуман иностранс мебошад. вақте ки дар Корея шумо қарор доред, тибқи қонуни навш просто барои нигоҳ кардани местни духтарои Корея ҷарима таъин кардан. яъне шаҳрвандои хориҷиро дар Корея аз $1500 то $2000 ҷарима таъин мекунанд, просто барои ҳамое ки духтарои местни Кореяро нигоҳ мекунанд. мисол мегирем, агар дар ягон ҷо шумо гаштугузор кардастед, бо ягон духтаре мисол рӯбарӯ мезанед ки ҳамуро бисёр нигоҳ карда меистед, дар ин ҳолат аллакай духтар ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки рафта аз болои шумо шикоят кунад ва шуморо то $2000 ҷарима кунанд. ин як тағйироту иловаҳо буд барои ҳимоя кардани ҳуқуқҳои худаш дар Корея. ҳамхели қонунҳое ҳастае ки мисол ҳуқуқҳои шаҳрвандои худшона ҳимоя карда иностранни гражданора барои ягон кирдоре ки маҳқуршон намешавад ҷаримаи калон таъин мекунанд. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, акнун саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи салом алейкум ака, дар муддати 2 моҳ трудовой договор накунӣ, патент аннулировад мешавад. тибқи тағйиротҳои наве ки дар Федератсияи Русия мақсад гуфта шидаги буд аз 7 январ, бале, дар ҳолате ки накунед, агар патентҳо аннулировад мешаванд ва ҳамин уси аннулировад шидани патент ҳамин мебошад ки шумо то муддати 1 сол дигар патент гирифта наметонед. як кас нависонда ассалому алейкум бародар, ман шахсан ҳаракат мекунам ҳамаи видеоҳои шуморо тамошо кунам ва дуо мекунам худо аз шумо розӣ бошад. Амин. Боқӣ зинда бошӣ Зиёдулло. Зиндаву сарбаланд бошен шуморо. Худованд ҳеҷ гоҳ сартон хам набошад. ҳама вақт шуморо муваффақ бошен. ҳар касе ки моро тамошо мекунед ва ҳар сухане ки мо мекунем рад намекунед. як кас нависонда ассалому алейкум ака. Хизмат кай буд мешавад? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ рӯзи 27 май ба анҷом мерасад. як каси дигар нависондаи салом. аз синни чандсолагӣ то чандсолагиро мебарам. айни ҳол аз 18 солагӣ то 27 солагиро қонунгузорӣ муқаррар кардагие ки ба хизмати ҳарбӣ даъват шаванд. як кас нависондаи штрафи мошинам ай ремен мезананд иран хуш мешавад. административни правонарушения гуфта ҳамин чизоро дар назар доранд. мисол штрафе ки аз мошин мешавад ё штрафе ки дар метроҳо карта намезанед, дигар чизҳо. як кас нависондаи ака кушодани видварения бе основанияи хеши табор мешавад видваренияро кушоем, илтимос ҷавоб диҳем. Не, мутаассифона намешавад. Видваренияро вақте ки постановления мебароранд ва дар шумо 10 шабонарӯз ё 15 шабонарӯз муҳлат метиҳанд ки аз Россия берун буброед. дар ҳамин ҳолате ки муҳлатон додагиянд, шумо метавонед ки бо тариқи ягон адвокат кушодаш кунед. кушода карданашон бояд ки факти далел дошта бошад. мисол агар шумо қонунро риоя накарда бошед, дар ҳақиқат ки гунаҳгор бошед, дар ин ҳолат кушода кардан номумкин аст. як кас нависондаи салом акаи Сорбон. гаишник протокол кунад, ин ҳам ҳисоб мешавад.
бале дар административни правонарушения ҳисоб мешавад. Назаров нависондай: салом ака, ман патент надоштум, моҳи декабр омада будам, меган аз аэропорт мегардонанд. Рост бошад риск кунем биёем ё не, ягон штраф надорам. ҳами патент надоштани шумо аллакай худаш як бигем қонуншиканӣ дар Федератсияи Русия мебошад, чунки шуморо муқаррар кардагиян барои кору фаъолият кардан ҳуҷҷат кунед, мисол патент кунед, ва шумо қонунро ки риоя кардагӣ нестен, вақте аз Россия биромадан бисёр ҳолатҳое мешавад ки аз шаҳрванди хориҷӣ аз рӯи мигратсиони карта нигоҳ карда ҳуҷҷатҳои заруриро мепурсанд. Вақте пешкаш карда ки натонед шумо мисол патент пурсидан бигем надорам ё ки накардам, метавонанд ки шуморо запрет на въезд кунанд. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.